салом ба ҳама дӯстон. Дирӯз боз як даври интихобии чемпионати ҷаҳон баргузор шуд ва мисли ҳамеша рӯйдодҳои зиёде буданд ки арзиши гуфтан доранд. Мо беҳтарин бозиҳоро баррасӣ мекунем, мебинем ки дастоҳо чӣ гуна бозӣ карданд ва ин натиҷаҳо барои имкониятҳои минбаъдаи онҳо чӣ маъно доранд. Аммо бо ин маҳдуд намешавем. Пеши роҳамон боз хабарҳои тоза аз ҷаҳони футбол аст ки онҳоро аз даст додан мумкин нест. ҳама чизҳои муҳим ва ҷолибро мо дар ин ҷо ҷамъ кардем то шумо пурра дар ҷараён бошед. Ман фикрҳои худро дар бораи бозӣ мегӯям, андешаҳои худро дар бораи хабарҳо баён мекунам ва кӯшиш мекунам шарҳ диҳам ки пушти ҳама ин рӯйдодҳо чӣ пинҳон аст. Пас то охир тамошо кунед, ҷолиб мешавад. Тими миллии Португалия бори дигар нишон дод ки яке аз пурқувваттарин дастоҳо дар ҷаҳон аст. Онҳо Арманистонро бо ҳисоби калон 5-0 мағлуб карданд. Аммо аз ҳама муҳим дар ин бозӣ як шахс буд. Криштиану Роналдо. Ӯ ҳоло 40 сола аст, вале то ҳол мисли ҷавонҳо бозӣ мекунад. Бисёриҳо солҳои охир мегуфтанд ки Роналдо дигар танҳо тӯбро ба дарвоза тела медиҳад ва голҳои осон мезанад. Вале дар ин бозӣ ӯ нишон дод ки ин гапҳо дуруст нестанд. Яке аз голҳояш зарбаи қавию дурдаст буд ки тӯбро мисли тир ба дарвоза бурд. Маҳз ҳамин гуна лаҳзаҳо исбот мекунанд ки чаро ӯро то ҳол феномен меноманд. Дар ин бозӣ Роналдо 2 гол зад ва акнун шумораи голҳояш барои дастаи миллӣ ба 140 расид. Ин рақам таърихӣ аст. Дар тамоми карьераи касбиаш бошад, ӯ 942 гол задааст. Яъне танҳо 58 голи дигар боқӣ мондааст то ки ба нишондиҳандаи ҳайратангези 1000 гол бирасад. Ин рақам барои футбол қариб ғайриимкон аст ва шояд солҳои зиёд лозим шавад то боз як футболбоз чунин чизро такрор кунад. Аммо қаҳрамон танҳо Роналдо набуд. Жоао Феликс низ бозии хеле хуб нишон дод. Ӯ ҳам дубл зад. Голи дуюмаш ки ҳисоби бозиро 5-0 кард хеле зебо баромад. Ӯ бо пошна тӯбро бардошт ва он бевосита ба тури дарвоза ворид шуд. Ин лаҳза нишон дод ки Феликс бозингари дорои истеъдоди калон аст ва метавонад дастаи миллиро ҳамеша ёрӣ кунад. Аз замони он ки ӯ аз Челси рафт, кори ӯ беҳтар шуд. Дар Ал-Наср пай дар пай гол мезанад ва ҳоло дар тими миллӣ ҳам барҷаста аст. Ин пирӯзӣ барои Португалия танҳо хол нест, ин як паёми равшан аст. Даста мехоҳад ба ҷоми ҷаҳонӣ на танҳо роҳ ёбад, балки барои ғолиб шудан мубориза барад. Барои Роналдо бошад ин охирин имконият аст ки орзуи асосии худ қаҳрамонии ҷаҳонро ба даст орад ва дида мешавад ки ӯ ҳоло ҳам пурра омода ва бисёр ҳавасманд аст. Ҳамзамон бояд гуфт ки гарчанде ӯ 40 сола аст, Роналдо ҳамоно пешвои даста аст. Ӯ на танҳо бо голҳояш, балки бо рӯҳия ва намунаи шахсияш ҷавононро илҳом мебахшад. Барои ҳамдастагони ҷаҳон мисли Жоао Феликс, Консенсао ва Невеш ҳузури Роналдо як мактаби зинда аст. Аз ин рӯ ғалабаи калон бар Арманистон танҳо як рақам нест, ин як ишора ба тамоми рақибон аст. Португалия барои унвони ҷаҳонӣ меояд ва дар пеши саф то ҳол Криштиану Роналдо қарор дорад. Бозии Туркия Испания яке аз ҷолибтарин вохӯриҳои интихобӣ ба ҷоми ҷаҳонӣ мешавад. Ду даста омода ҳастанд ва ҳарду нишон доданд ки қувваи баланд доранд. Туркия зери роҳбарии Монтела бозии хуб нишон медиҳад. ғалаба бар Гурҷистон бо ҳисоби 3-2 нишон дод ки онҳо метавонанд ҳамла кунанд ва гол зананд ҳатто дар меҳмонӣ. Муҳим он аст ки 2 гол то танаффус заданд ва ҳамин нишон медиҳад ки даста зуд ба бозӣ ворид мешавад. Дар хона бошад бо дастгирии мухлисон Туркия ҳамеша қавитар мешавад ва барои ҳар рақиб мушкилӣ эҷод мекунад. Испания бошад ҳамон услуби пурқуввати худро идома медиҳад. Дар бозии охир бар Болгария бо ҳисоби 3-0 пирӯз шуданд ва ҳамаи голҳоро дар тайми аввал заданд. Ин нишон медиҳад ки онҳо бозии худро бо суръати баланд оғоз мекунанд. Ямал ва Нико Вилliams ба даста суръат ва бозии ҷолиб меоранд. Оярсабал бошад ҳамеша бо эътимод ва самаранок аст. Испания ҳамеша мехоҳад тӯбро идора кунад, ба рақиб фишор оварад ва имкониятҳои зиёд барои голзании худ созад. Туркия дар хона дифоӣ намебозад. Онҳо ҳамеша мекӯшанд ки ба ҳуҷум раванд. Испания бошад танҳо ҳамин тавр бозӣ мекунад. ҳамеша дар майдони рақиб ҳамла мекунад. Аз ҳамин сабаб ин бозӣ кушода ва пур аз лаҳзаҳои хатарнок мешавад. Прогнози ман дар ин бозӣ ҳардуи даста гол мезананд ва тотали беш аз 2.5 мешавад бо коэффициенти 2.01. Шумо бошад интихоби худро дар 1x гузоред, зеро он ҷо коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст ва агар то ҳол регистратсия накарда бошед, то метавонед дар аввалин пардохти худ бо промокоди махсуси мо MG0777 то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. имкониятро аз даст надиҳед.
танаффуси бозиҳои тими миллӣ барои ПСЖ ба ҷои фоида баръакс мушкилӣ овард. Ба назар чунин мерасад, ки бозингарон метавонанд каме истироҳат кунанд ва қувва гиранд, вале барои чемпиони Фаронса ҳамаи чиз баръакс шуд. Даста Усман Дембеле яке аз муҳимтарин бозингаронашро аз даст дод. Дар бозии тими миллии Фаронса бо Украина, ки бо ҳисоби 2-0 ба охир расид, Усман ҷароҳати сахт гирифт. Ӯ мушаки рони пои росташро кашид ва ҳоло аз 6 то 8 ҳафта наметавонад ба майдон баргардад. Ин хабар барои ПСЖ бисёр вазнин аст, зеро Дембеле дар мавсими ҷорӣ яке аз беҳтарин бозингарон буд ва ҳатто ҳамчун номзади асосӣ ба туби тиллоӣ гуфта мешавад. Дар асл атрофи истифодаи ӯ дар тими миллӣ баҳсҳо аз пешам буданд. ПСЖ ба Федератсияи Фаронса гуфта буд, ки Усмон аз ҳад зиёд машқ ва бозӣ кардааст, хатари ҷароҳат баланд аст ва беҳтар аст ба ӯ истироҳат диҳанд. Аммо тавсияро нодида гирифтанд ва ӯро ба бозӣ бароварданд. Дар натиҷа ҷароҳат ва акнун роҳбарони ПСЖ аз ин воқеа бисёр норозӣ ва хашмгин шуданд. Аммо мушкилӣ танҳо ба Усман маҳдуд намешавад. Дар ҳамон бозӣ бозингари ҷавони дигар Дезире Дуе, ки ба ҷояш ба майдон баромада буд, низ осеб дид. Ӯ мушаки пои росташро кашид ва ҳоло тақрибан 1 моҳ аз майдон дур мешавад. Яъне ду бозингари ҷавон ва муҳим якбора аз дасти ПСЖ ва тими миллии Фаронса баромаданд. Барои Дидье Дешам, сармураббии Фаронса, ин ҳам як зарбаи сахт аст, зеро рӯзи сешанбе бозии дуюми интихобии ҷоми ҷаҳон бо тими Исландия аст. Барои пур кардани ҳайат ӯ маҷбур шуд бозингари собиқадор Кингсли Команро даъват кунад. Аммо талафоти асосӣ барои худи ПСЖ аст. 21 сентябр бозии калон Классик бо Марсел баргузор мешавад. 1 октябр бошад бозии муҳими Лигаи Қаҳрамонҳо бар зидди Барселона аст. Ҳардуи бозӣ бе Дембеле мегузаранд. Барои Луис Энрике ва дастааш ин талафот хеле ва хеле вазнин аст, зеро Усмон дар бозиҳои охирини ПСЖ нақши асосӣ дошт. ҳодисаи мазкур як чизро нишон медиҳад. ҳатто агар даста ситораҳои зиёд ва ҳайати пурқимат дошта бошад, ҷароҳати 1-2 бозингари муҳим метавонад нақшаи мавсимро вайрон кунад. Акнун вазифаи ПСЖ ин аст, ки исбот кунад ҳайаташ чунон қавӣ аст, ки метавонад ин давраи душворро паси сар намояд. Дӯстон, агар дар бораи ояндаи Ливерпул фикр кунем, аввалин савол ин аст: ки баъд аз Муҳаммад Салоҳ дар фланги рост бозӣ мекунад? Салоҳ аз соли 2017 то имрӯз чеҳраи асосии даста аст. Ӯ бисёр гол зад, бисёр бозиҳоро бурд ва ҳатто дар мавсими 2024-25 ба клуб кӯмак кард, ки чемпион шавад. Аммо акнун ӯ 33 сола аст ва дер ё зуд Ливерпул бояд вориси ӯро пайдо кунад. Ҳоло номи бештар шунодидашаванда Майкл Олисе аз Бавария мебошад. Ливерпул ӯро ҳамчун номзади ҷиддӣ мебинад, ки метавонад ҷои Салоҳро бигирад. Чаро маҳз ӯ? Зеро Олисе ҷавон аст, 23 сола, бисёрҷониба бозӣ мекунад. Аллакай дар Премер-лига таҷриба дорад ва ҳоло дар Бавария хеле хуб худро нишон медиҳад. Ба рақамҳо нигоҳ кунем. Аз замони гузаришаш ба Бавария соли 2024 ӯ 59 бозӣ анҷом дод, 24 гол зад ва 23 паси голӣ дод. Яъне ҳам худаш гол мезанад, ҳам барои дигарон имконият месозад. Дар оғози мавсими нав ҳатто дар ду бозии аввал 3 гол зад. Ин нишон медиҳад, ки ӯ боз ҳам қавитар мешавад. Аммо масъала дар нарх аст. Бавария ӯро ҳоло 100 миллион фунт арзёбӣ мекунад. Ҷолиб он аст, ки ҳамагӣ 1 сол пеш ӯро аз Кристал Пелас бо 50 миллион гирифтанд. Танҳо дар 1 сол қиматаш 2 баробар шуд. Ин маънои онро дорад, ки ӯ хеле босуръат рушд мекунад. Дар баробари ин шартномаи ӯ то соли 2029 амал мекунад. Ин яъне Бавария ҳеҷ штоб надорад, ки ӯро фурӯшад. Барои онҳо ин бозингар оянда аст, ки метавонад атрофи ӯ ҳамларо созанд. Агар Ливерпул воқеан мехоҳад ӯро гирад, гуфтушунидҳо осон нахоҳад шуд ва маблағи калон сарф кардан лозим мешавад. Аз нуқтаи назари бозӣ Олисе ҳамон Салоҳ нест. ӯ бештар бо туп кор мекунад, ба марказ ҳаракат мекунад ва тавассути пас ҳамларо месозад. ғайр аз фланги рост метавонад ҳамчун нимҳиматгари ҳамлавиам бозӣ кунад. барои ҳар як мураббии Ливерпул ин бартарии калон аст, зеро ӯ метавонад дар чанд ҷой бозӣ кунад. Аммо савол ҳамин аст: оё Ливерпул мехоҳад ҳоло ин қадар пул барои як бозингар сарф кунад? Агар роҳбарият фикр кунад, ки вақти омодагӣ ба зиндагӣ пас аз Салоҳ расидааст, пас Олисе воқеан як номзади хуб аст. Албатта бояд гуфт, ки Салоҳ танҳо футболбоз нест, ӯ номи бузург ва бренди ҷаҳонӣ аст. ҷои ӯро пур кардан хеле мушкил аст. Олисе ҳоло чунин шӯҳрат надорад, вале потенсиали бузург дорад. Агар ӯ ба Ливерпул гузарад, метавонад ба як истораи нав дар Премер-лига табдил ёбад. ҳамин тавр савол бозам боқӣ мемонад: оё Ливерпул бояд аллакай ба зиндагӣ пас аз Салоҳ омода шавад? ба фикри ман ҳа, ва агар интихобашон Олисе бошад, ин қарори дуруст ва оқилона хоҳад буд. ба ҳамин тамом боридарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обунаш даро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хайбордорон дар паноҳи Аллоҳ.